Здравствуйте, мои подписчики, здравствуйте, мои друзья. Сегодняшнее видеообращение я хочу снять для своих сограждан из Таджикистана. Те таджики, которые проживают на территории России, для них. Итак, обращение будет на таджикском языке. ҳамшаҳрои азиз, ҳамшаҳрои одамҳое ки аз Тоҷикистон ки дар шаҳри Русия кор мекунанд, фаъолият доранд, зиндагӣ мекунанд ва аз дасти роҳбарои давлатӣ, аз дасти полисия ҳанамин тавр арест шуда, бесабаб арест шуда будед, зада будед ба омон ё ягон арест шуда дар прокуратура ягон ҷода шумо ҳамха азоб доданд. Шумо метавонед, агар иҷозат ҳаст, агар пулатон бошад, шумо метавонед ҳама қоғозҳое ки шумо арест карданд, суратҳо, сухане ки одамое ки шоҳид буданд, ҳама ин қоғозҳоро ҷамъ карда, кати паспорт, загранпаспорт, кати қоғозҳое ки ҳама қоғозҳое ки шумо доред омада метавонед ҳама қоғозҳоро гирифта метавонед аз сеюм давлатҳо аз Русия баромада ба Турсия рафтан, аз Турсия ба Германия, аз Германия бо Мексико, аз Мексика шаҳри Мехико ба шаҳри Тихуана рафта худро ба сарҳади Америка, ба дасти сарҳадчиёни Америка худатона споридан метавонед ва метавонед пурсидан аз ёрдами сиёсӣ. Яъне шумо метавонед пурсидан политика асалам ё ки пинҳонии сиёсӣ аз Америка, аз давлати Америка метавонед пурсидан. Шумо метавонед танҳо омадан, шумо метавонед ба оилаатон овардан. Албатта агар ба оилаатон мебиёед, ин хубтар аст. Ҳама қоғозҳои чинда, ҳама қоғозҳои исботкунондаe ки шумо метавонед ба давлат нишон додан ки шумо дар Русия ҳақиқатан задагӣ буданд, ҳақиқатан шумо ҳуқуқҳои шуморо поймол карда буданд. Дар Русия шумо метавонед дар Америка ин қоғозҳоро ҳамчун қоғозҳои исботшуда нишон додан. Шумо метавонед ба давлати Америка омада политика асалам додан. Ин ман ҳамчун гуфтам, ин қоғозҳое ки сиёсати пинҳонӣ мепурсед аз давлати Америка ва баъд аз чанд вақт шумо метавонед асалам грант шудан ва қоғозҳои грин-кард гирифтан ва дар Америка ҳамчун беженец мондан метавонед дар Америка зиндагонӣ кардан ба ҳама қоғозҳое ки Америка ба дасти шумо медиҳад. Шумо метавонед ба ин қоғозҳо дар Америка зиндагонӣ кардан ва фаъолият кардан ва оилаи шумо метавонад зиндагонӣ кардан. Шумо ҳамчунин дар Русия шумо зиндагонӣ намекунед дигар, умри шумо дар хатар намешавад дигар. Шумо метавонед дар Америка зиндагонӣ кардан ва фаъолияти худро пеш бурдан. ҳанамин хел ман гап дорам барои шумо. Шумо метавонед че аз дигар давлатҳо ба Мексика омадан, ба сарҳади Америка омада худтона ба дасти граница дар сарҳад метавонед дар дасти сарҳадчиён худтона спорида ва қоғозҳои Америка гирифта метавонед. ҳанамин гапи ман муҳим аст, чунки Украина, мисол Украина аз махсусан программа дорад. Ин программа фақат бар Украина дода мешавад. Боз махсус программа дорад барои одамое ки аз Афғонистон. Афсӯс барои одамое ки аз Тоҷикистон нест. Лекин шумо ин тавр омадан метавонед, агар дар Русия
умри шумо бисёр дар хатар ҳаст. Шумоя анамихел одам ҳисоб намекунад, ҳамчун ғулом шумоя анамихел шумоя вай қонунҳои шумоя поймол карда истода ҳастанд. Раҳмат барои диққат. Раҳмати калон.